Ассалому алайкум бинандагони азизу аржманд. барномаи иттилоати ахбор пешкаши шумо. имрӯз шанбе сана 24 июли соли 2021 дар студия бо шумо Карим Юлдашев. Сараввал бо сархати хабарҳои имрӯза шинос шавед. санҷиши омодагии қувваҳои мусаллаҳ дар саросари Тоҷикистон. тақдими хонаҳои истиқоматӣ дар Исфара барои зарардидагони даргириҳои марзӣ. ҳушдории кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар мавсими оббозӣ. рушди парвандапарварӣ дар Восе. Эден Азар ба Реал нолозим шуд. $1 Иёлати Муттаҳидаи Амрико баробар ба 11 сомонию 32 дирам. €1 баробар ба 13 сомонию 33 дирам. 10 рубли русӣ бошад баробар ба 1 сомонию 52 дирам аст. бинандагони азиз, айни ҳол шуморо бо нархҳои миёнаи якчанд маҳсулотҳои ниёзи аввал ошно месозем. дар бозору мағозаҳо нархи миёнаи 1 килограмм гӯшт 65-70 сомонӣ, 1 килограмм сабзӣ 6-7 сомонӣ, 1 килограмм картошка 4 сомонӣ, 1 килограмм пиёз 2-3 сомонӣ, 1 литр равған 25-26 сомонӣ, 1 дона тухм 1 сомон 1 сомонию 10 дирам, 1 килограмм бринҷ бошад 12-14 сомонӣ. ин буд маълумот оиди нархи миёнаи маҳсулотҳои ниёзи аввал. соати 4 субҳи 22 июли соли 2021 бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори аввал дар таърихи давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистон дар саросари мамлакат санҷиши омодагии ҷангии қувваҳои мусаллаҳ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва ҳайати шахсии захираҳои қушунҳои сарҳадӣ сафарбар таҳти унвони марз 2021 оғоз гардид. дар ин чорабинӣ 100 000 нафар хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ ва ҳифзи мақомоти ҳуқуқ, инчунин 130 000 нафар афсарону сарбозони ҳайати захираҳои сафарбарӣ, дар маҷмӯъ 230 000 нафар бо бонги хатар дар маҳаллаҳои муайяншуда самтҳои амалиётӣ ҷамъ омаданд. шарҳи ин мавзӯъ аз гузориши ҳамкасбони мо ТВ Симо. бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон, генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори аввал дар таърихи давлати соҳибистиқлолии Тоҷикистон дар саросари мамлакат санҷиши омодагии ҷангии қувваҳои мусаллаҳи, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва ҳайати шахсии захираҳои сафарбарӣ таҳти унвони марс 2021 баргузор гардид. вобаста ба ин дар фурудгоҳи шаҳри Панҷакен ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи ин шаҳр дар доираи баргузории санҷиши омодабошии ҷангии қувваҳои мусаллаҳ, сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарӣ фаъолона иштирок намуда омодабошии ҷангии худро санҷиданд. ҳамоиш бо саломи ҳарбӣ ва садо додани суруди миллӣ оғоз ёфт. пас он раиси шаҳри Панҷакен муҳтарам Абдухолиқ Холиқзода сухан гуфта ба ҳозирин арзу сипоси сарфармондеҳи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзодаро баҳри иштирок ва баргузории чунин як чорабинии намунавӣ расонид. инчунин изҳор дошт, ки гузарондани чунин машқҳои ҳарбӣ асосан баҳри санҷиши омодабошии ҳарбӣ, сайқал додани амалиётҳои ҳарбӣ, санҷиши амалии тактикӣ мебошад ва ба хотири бароҳ ин амалиётҳо иҷрои давлати Панҷакен ҳама кӯшишу талоши худро ба роҳ хоҳад монд. аз ҷониби афсарону сарбозон ва шаҳрвандони дар эҳтиёт қарор дошта паймоии ҳарбӣ иҷро гардида дар санҷиши омодагии ҷангӣ муовини сардори ситоди генералӣ полковник Энзода ва суханронӣ намуда ба раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода барои дар сатҳи баланд баргузор намудани чорабинии мазкур сипоси худро расонид.
گفته می شود که حادثه هایی که سالهای آخر در منطقه های گوناگون جهان به عمل آمده باعث هلاکت هزارها نفر آدمان بیگناه و به خانمان ماندن میلیونها نفر دیگر در بعضی کشورها یورا شدند. نیروی نظامی تاجیکستان را می سازند که برای تقویت پایه‌های مادی و تکنیکی جزء اتم‌های حربی با خصوصیت تهدید و خطرهای معاصر مطابق گردانیدن قدرت مدافعوی قواهای مسلح مملکت و تکمیل سطح آماده‌باشی جنگی هیئت شخصی آن من بعد نیز تدبیرهای ضروری اندیشند. مردم تاجیکستانی صاحب اختیار در سیمای خدمتچیان حربی قواهای مسلح مملکت فرزندان باننگ و ناموس و دلیر و شجاع خود را می‌بینند که به سوگند حربی و خلق و وطن خود همیشه صادق و وفادار هستند. این مشق نظامی که باری اول در تاریخ صاحب استقلالی مملکت دایر گردید، باری دیگر اقتدار مدافعوی مملکت را در برابر تهدید و خطرهای جهانی معاصر به نمایش گذاشت. افسران و سربازان ارتش ملی به حس بلند ملی و متانت و مردانگی من بعد نیز استقلال و آزادی وطنی محبوب، امنیت دولت و ثبات و آرامش مردم را چون سپری با اعتماد حمایت خواهند کرد. پس از 2 ماه مناقشه‌های مسلحانه در مرز تاجیکستان، قرقیزستان که در پی آن خانه‌های چندین ساکنان جماعت چارگو تخریب شده بودند، از نو بنیاد شد. مقامات ولایت سوخت روز 2 ایول در یک مراسم کلیدی خانه‌های نوساخت را به ساکنان تقدیم کرد. یادآور می‌شویم که سنه 28-29 اپریل سال 2021 در دهه خواجه اعلی و در دهه سامانیان 16 حولی و 8 خانه استقامتی پورا تخریب گردیده بود. شرح این موضوع از گزارش همکسبان ما تیوی آزیا. پس از 2 ماه درگیری‌های مرزی آخر ماه اپریل که در پی آن منزل استقامتی 10 ساکنان جماعت چارگوی شهر اسفره تخریب شده بود، با سپردن کلید خانه‌های از نو سازی شدهشان شهروندان به زندگی شروع کردند. رئیس ولایت سوق رجب احمدزاده روز 2 ایول شخصا در مراسم شادباشی ساکنان با بنیاد منزل نو اشتراک نموده به هر یک آنها کلید خانه‌های نو را سپرید. امامعلی رحمان سرداری تاجیکستان خدا کنه دائم باشه در سر ما یا از چهره شناسد امروز ملت ما چون مرهم دوای بر درد و علت ما از نور چهره گرمی فضل و فضیلت ما کور از چشم دشمن از قصر ملت ما ای دولت و شکوهی در بار تاجیکستان پشت و پناه ملت دیوان تاجیکستان. این منزل استقامتی شهروندان با دستور اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در یک مدت کوتاه بنیاد گردیده با تمام جهاز ضروری از جمله کورپه و کورپچه، پیاله و چاینیک، ماشین جامشویی، یخدان و تلویزیون، تفتان و سوزن و رشته و بالین و قالین تامین میباشند. ششتار خانه سوزاندن تمام چیزها همه چیز سوخته برفت. من با دستگیری جناب عالی محترم پیشوای ملت من با حوض همش معایم شد با منتدار هستیم. کزار هم رئیس ولایت رجب احمدزاده با رئیسای شهر اسفره من با رئیسای گوستاندار به هزار احمد امیهوب من با هم میشد از سرش به تو اداقش هم میشه کم بوده. برای 29 اویل در 2 دهه ذکر شده خانه‌های نو بنیاد و با اسباب و لوازمات ضروری روزگار به صاحبانشان سپرده شد. باعث ذکر است که با مقصد سریع وقت و با صفت بنیاد و تعمیر نمودن منزل‌های خراب شده از روزهای نخستین ستاد کاری جهت برقرارسازی خانه‌های استقامتی منطقه‌های نزد مرزی شبانه‌روزی فعال بوده. در این سمت چاره‌های ضروری را عملی نمودند. مورد به یادآوری است که رفت ساختمانی خانه‌ها زیر نظارت سرور دولت قرار داشت و بود دستور پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان رهبر ولایت بارها از محل ساختمان خانه‌ها بازدید کرده برای با صفت بلند به انجام رسانیدن کارهای ساختمانی از تمام امکانیت‌ها استفاده بردند. اینچنین نمایندگان جامعه‌های مهنتی و ساکنان منطقه‌های گوناگون کشور جهت برطرف سازی عاقبت‌های حادثه 28-29 اپریل رخ داده و مردم این دهات دست مدد دراز نمودند. ساکنان دهه خواجه اعلی و سامانیان شهر اسفره از توجه خاص پرزیدنت مملکت منتداری خیش را ابراز داشته با رهبریت دولت و حکومت اظهار سپاس نمودند. و منتداری خود را به جناب عالی مرتنکه مقدار
در روزهای سخت ما من خانه ما را ساخته دادم به مهلت کوتاه. خاجرسان میشویم که در مناقشه مرزی روز 28-29 اپریل سال جاری 16 خانه در دهه سامانیان و 6 حوله در دهه خواجه علو پورره تخریب گردیده بود و در مدت کوتاه این خرابازار به مکانی زیبای آباد تبدیل داده شد. бо гарм шудани ҳарорати ҳаво маъмулан аксарияти одамон барои раҳоӣ ёфтан аз гармо барои истироҳату фароғат ба маҳзанҳои об назди соҳили рудхонаҳо мераванд. албатта обутоб ёфтан баъдан барои саломатии инсон баланд гардидани фаъолияти рӯҳию ҷисмонӣ фоидаовар мебошад, вале набояд фаромӯш кунем ки дар баробари фоиданок будани оби дарьё сабаби фалокат низ шуда метавонад. вайрон кардани қоидаҳои бехатарӣ дар об, шино кардан дар минтақаҳои хавфнок мамнӯъ оқибати нохуш дошта метавонад. шарҳи пурраи ин мавзӯъ аз ҳамкасбони мо телевизиони Азия. баробари фарорасидани фасли тобистон ва мавсими гармо кормандони раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Суғд сари ҳар вақт ҷамъшавии истироҳаткунандагонро дар назди кӯлу дарё ва обанборҳои шаҳру навоҳии вилоят назорат бурда оиди манъи обозӣ дар ҷойҳои хавфнок, беназорат гузоштани ноболиғон дар соҳили дарё ва ҷой доштани ҳолати ғарқшавӣ дар минтақаҳои манъшуда маълумот медиҳанд. аммо аз натиҷаи баргузории рейди навбатӣ маълум шуд ки сокинон ҳанӯз ҳам ин талаботҳоро риоя намекунанд. аз оғози мавсими обозӣ ва фаро расидани мавсими гармо ҳамарӯза аз ҷониби кормандони раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиъи гражданӣ дар вилояти Суғд дар байни сокинону истироҳаткунандагон баҳри баланд бардоштани маърифати шаҳрдорӣ, омӯзонидани қоидаҳои рафтор дар об, инчунин андешидани чораҳои беҳдоштӣ баҳри пешгирии паҳншавии бемории сироятии коронавирус корҳои тарғиботию ташвиқотӣ баргузор карда мешавад. ба иттилои сардори бахши кор бо ҷомеаи раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Суғд Шаҳзода Бутаева давоми нимсолаи аввали соли ҷорӣ дар кӯлу дарё ва обанборҳои шаҳру навоҳии вилоят 20 ҳолати ғарқшавии шаҳрвандон ба қайд гирифта шудааст ки дар натиҷаи он 11 нафар наҷот дода шуда, мутаассифона ҷасади 9 нафар аз об бароварда шудааст. сабаби ғарқшавии одамонро мутахассисон ин обозӣ кардан дар ҷойҳои манъшуда, беназорат гузоштани наврасону ҷавонон ва дар ҳолати мастӣ қарор доштани истироҳаткунандагон маънидод мекунанд. реҷаи рӯзи фарзандон кӯдакони ноболиғи худро зери назорати қатъӣ қарор диҳед. нисбати онҳо беаҳамиятӣ ва беназоратӣ зоҳир нанамоед, зеро беаҳамиятӣ ва беназоратии шумо боиси бо мусибат анҷом ёфтани ҳодиса мегардад. инчунин он нафароне ки дар ин рӯзҳои гармои пешгӯишаванда дар назди мавзанҳои об гузаронидан мехоҳанд, хоҳиш карда мешавад ки дар мавзеъҳое ки таъмини саломатии онҳо кафолат дода мешавад, яъне дар шиногоҳҳо, обутобгоҳҳо вориди об гарданд, ҳаёти худ ва наздикони худро зери хатар нагузоранд. дар мавзеъҳое ки барои шиноварӣ хатарнок мебошад ва лавҳаҳои манъкунанда ва ношинос мебошад, вориди об нагарданд. инчунин ҳангоми сармастӣ, сарҳушӣ вориди об нагарданд. қоидаҳои бехатариро дар об риоя намоянд. Шаҳзода Бутаева мегӯяд ки ҳодисаҳо дар натиҷаи риоя накардани қоидаҳои шиновариву техникаҳои бехатарӣ, надоштани камзӯлҳои наҷот ва истифодаи баллони мошин ҳамчун заврақ ба амал омадааст. дар ҳар се ҳолат ҳам бештар ноболиғон бераҳнамоӣ ва назорати волидону пайвандонашон дар ҷойҳои мамнӯъ обозӣ карда ҷонашонро зери хатар мегузоранд. аз ин лиҳоз роҳбарияти раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Суғд сари ҳар вақт бо тақсимоти варақаҳои иттилоотии шаҳрвандонро бо қоидаҳои обозӣ дар кӯлу дарё ва сари вақт расонидани ёрии аввалия ба шахси ғарқшаванда огоҳ месозанд. бо гарм шудани ҳароратии ҳаво маъмулан одамон барои истироҳату фароғат назди маҳзанҳои об майл пайдо менамоянд. албатта оби бадан барои саломатии инсон фоидаовар мебошад, вале набояд фаромӯш кунем ки дар баробари фоиданок будани об албатта боиси мусибат низ шуда метавонад. албатта вайрон намудани қоидаҳои шиноварӣ дар об, шино кардан дар мавзеъҳое ки барои шиноварӣ манъ карда шудааст боиси мусибат мешавад ва бо мусибат анҷом ёфтани ҳодиса мегардад. рейди навбатӣ нишон дод ки бештари истироҳаткунандагоне ки дар 10 минтақаҳои хавфнок ва мангаштаи соҳили дарё ба обозӣ машғуланд, аз ноҳияҳои Мастчоҳу Хончӣ, Аштову Воҷон Ғафуров ва Истаравшан мебошанд ки ба ҳамаи онҳо ба миқдори 500 адад варақаҳои иттилоотӣ тақдим карда шуда корҳои фаҳмондадиҳӣ анҷом дода шуд.
бо мақсади рушди соҳаи паррандапарварӣ дар кишвар ва таъмин намудани бозори истеъмолии мо бо маҳсулоти хушсифати ватанӣ аз ҷониби ҳукумати кишвар чораҳои зарурӣ роҳандозӣ карда шуданд. гузориш аз фабрикаи паррандапарварии деҳаи хонаобод, калонтарин корхонаи паррандапарварӣ дар минтақаи Кӯлобро ҳамкасбони мо аз телевизиони Мавҷи Озод пешкаши шумо мекунанд. ин шутурмурғҳо дар деҳоти Тугарак ноҳияи Восеъ парвариш ёфтанд. Моҳи май бо чунин шаклу ҷуса пойҳои баланду гардани борики дароз 5 моҳа буда бардаму солим ҳастанд. ба нигоҳубини ин паррандаҳо Маҳмуд Каримов машғул аст. вақти оварданда чучаймайда будам. баъд ранги ҳамин мурғо чӣ кем тарбия кем калон кем хеле шумо дидисен ина тирамоҳ бияд баъд 1 сола мешавад. Штурмурғ хай дар оинаи нилгун дар телевизорро медиҳем баъд ҳавас кардан хай овардан ҳамин мақсад парвариш кесем. хислати ё нозуки бадан ё парваришон хай қинчоп нисбат ба мурғои маҳаллӣ фарқ мекунад. шутурмурғ ҳама чизро истеъмол мекунад. бо нули борику дарози сахт барои дарёфти ғизо душворӣ намекашад. ризқашро дар ҳама маврид пайдо карда метавонад. дар қатори дигар паррандаҳо ин парранда субҳи барвақт бедор мешавад. маҳмуд мегӯяд ки субҳгоҳон шутурмурғҳо рӯзро бо рақс истиқбол мегиранд. ҳар саҳар вақти баъди хӯрок ма ки берун шуд мебурам давутоз кар баъд дар майдон рақс ҳам мекунам, нағма мекунам, фир мегардам, рақсҳои аҷоиб мекунам. болафшунӣ мекунам, ҳар хел рақсҳои нағз. бо намозиш ниёз дорам. вақте ки ман хӯрок метам миям ба пеш ман айдаст ман хӯрок мехӯрам. чӣ хеле шумо дидем мехоҳам ки боши фақат дар пешон боши одам қатъи моил мешаванд. дар ин хоҷагӣ барои парвариши шутурмурғ шароитҳои мусоид муҳайё карда шуданд. хӯроки онҳо он чизе ки дигар паррандаҳо истеъмол менамоянд ҳамон аст. барои серғизо шудани он кунҷора ва дигар донагиҳои орд кардашударо бо ҳам омехта менамоянд. мутахассисон мегӯянд ки хӯрокҳои серғизо омили асосии вазн гирифтани ин парранда мебошад. вазни як шутурмурғ дар як солагӣ аз 70 килограмм зиёд мешавад. оинда мехоҳем ки сафшона зиёд кунем. масоати ки ҳаста пурра штурмурғ шавад. тухмоша мисол ба савдо барем, мисол ба дигар ҷо содирот кунем. мисол хеле ниятам аст. дар самти парвариши шутурмурғ тибқи дурнамо хоҷагӣ мақсад дорад ки бо зиёд намудани саршумори ин парранда ҷойҳои нави корӣ муҳайё намуда дар таъмини бозори истеъмолӣ бо гӯшти парҳезӣ саҳми худро гузорад. гузориши хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восеъ барои барномаи иттилоотии Навид. дастаи Челси ният дорад ки собиқ ниҳмуҳофизатгари худ Эден Азарро аз Реал ба иҷора гирад. дар ин бора сомонаи AS хабар медиҳад. хабар дода мешавад ки роҳбарияти Реал Мадрид аз бозии Азар қаноатманд набуда мехоҳанд ки ӯро аз даста ҷавоб диҳанд. қисми бештар аз мавсими гузаштаро Азар дар ҷароҳат гузаронида буд. дар ин бора сомонаи Варзиш ТВ хабар додааст. тамошобинони азизу арҷманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. тӯли ин лаҳзаҳо бо шумоён будам ман рови барнома Карим Юлдашев. дар фарҷом бо маълумоти обу ҳаво шинос шавед. ҳарорати ҳаво дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шабона 15-20 дараҷа ва рӯзона 30-35 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Суғд шабона 20-25 дараҷа ва рӯзона 35-40 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Хатлон шабона 22-27 дараҷа ва рӯзона 38-43 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ шабона 20-25 дараҷа гарм ва рӯзона 36-41 дараҷа гарм. дар шаҳри Душанбе ҳаво шабона 21-23 дараҷа ва рӯзона 39-41 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Хуҷанд ҳаво шабона 21-24 дараҷа ва рӯзона 35-40 дараҷа гарм мешавад. хайр, то барномаҳои дигар шоду пирӯз бимонед.